Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ҳазор раҳмат дар як ташмода барои дастгиритон, барои лайку, комментария ва репосту дигару дигар. Видеое ки дар бораи Largus грузовой ман сёмка кардам, 116,000 просмотр гирифт. Мумкин ки ози зиёд шида рафтеста. Бародарон, ман як адад дорум, ман комментариёро ҳама вақт мехонам. Мумкин ягон вақт ман пропускат кардам якта нимта, лекин в основном мехонам, чунки ман дар ганда интересняи мардум чӣ менависия. Мисол дар ягон ҷо ягон чиро ислоҳ кардан дар кора, ягон чи добавит кардан дар кора, ё ягон калимаҳоро убрат кардан дар кора. Ай ҳамин ният, ман ба ҳамин ният, то есть ман комментариёро мехонам ва ҳаракат мекунам ки ҷавоб битам. Лекин дар ин ҳолат дар видеои грузовое ки ман сёмка кардам 700 комментария омадага. Ман аз 30-40 нафар да ответ додам. Дальше уже чхеле ки шумо фаҳмиден, физически невозможно. Як бародар дига комментария кард, манам ҳамин нията доштам, бо ин мара заряжат кард, мотиватсия дод. Гуфт беҳтарин мешавад ки скриншот карда дар ҳамин саволо ҷавоб карда як видео отдельно накунем. Имрӯз мо ҳамин хулоса дар омадем барои ҳамин бародаро чизе ки шумода интересняй, мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёяд. Барои ҳамин нагзаронда тамошо кунем. Мо ози якум комментария сар мекунем. Оливер Стоун номи бародар дар комментария навистагие ки салом алейкум бародар, вақти мошинронӣ дар шаҳри Москва, принсипи мошинронӣ дар чист? Чунки Москва шаҳри пурмошин ва гаштугузор бисёр аст. Бародар савол додагия, майра ба ёд маса скриншот кардан да ман динаҳа майра скриншот кардам. Ана вақте ки Москва да ҳай кини мисол принципш дар чия, мисол чӣ хел ҳай кардан дар корай, ё ки ана мақсад мошин бисёр мо чӣ хел ҳай кинем. Ва дигар бародарое ки комментария карда буданд, оиди навигатору, оиди раҳа, мисол тез ёд гирифтану дигар, ман коротка мегум бародаро, иншааллоҳ ман ҳатман якта видео оиди ҳамин мекунам. Чӣ хел раҳора ёд бигирем, чӣ хел ёд бигирем мошина ҳайкинира, чӣ хел навигатора ёд бигирему дигару нашод камеру штрафо. Дар инҷа ман камакак ба опити худам мефаҳмонам. Мошин бисёр мега чӣ хел кунем. Конечно бародаро, агар ягон бародартон, ягон шиностон мошин дошта боша, якум ҳаракат кунед, бисёртар кати ва ё гарден. Баъд дарони шаҳрдам катитон ҳамо одам боша. Мисол вақте ки ин одаморо надорен, оли ман ҳамон рӯзе ки видео кардам, дар видео ман шумода конечно уже тавсия метам якчанд бародар, якчанд инструкторе ки дар автошкола ҳастанд, шумо метавонед спокойно ба сари баланд дар дарони шаҳр бо амрӯи маълим дар учебни мошин ҳай кунед. Насиб кардаг боша, рӯзои наздик мо ин видеоро мекунем. Дуюм савол, Сокол номи бародар. Ана салом алейкум додар, ман Largus дорум, подключит кардагим Яндекс доставка. Се тарифай. Экспресс курьер грузовой. Но почему-то тариф курьера намешавад отключать карда. Что посоветуешь? Парк навистам, мега курьер намешавад отключать карда. Бародар, ман медонам ки пеш ҳамин хел буд, лекин дар мобайн бо изменит кардан мешавад отключать кардан. Дар ин ҳолат шумо бояд парктона алиш кунед, дига парк обращаться кунед. Иншааллоҳ ки шумо да ба фикрам дуруст кардан метиҳам. Вақте ки парк натона, инҷа айби парка ман фикр мекунам. Бо агар ки шумо ҳам ҷавоби ҳамин комментария ҳамира дошта донен бародаро, дар комментария нависен. Беҳтарин мешавад бародаро як совет. Ман ҳамаи ҳар як комментарияро мехонам, номи ҳамон одамро мехонам. Ана вақте ки шумо ягон тавсия, ягон совет, ягон идея дорен, мисол чӣ дорен дар оиди ҳамин комментария, дар комментария нависен ҳамин бародарро номша. Мисол на бародар Муҳаммад навистаги, номи ҳамон Муҳаммад нависта, шуморо ҳам ҷавоб биген, беҳтарин мешавад. Бародарам иншааллоҳ ки мумкин дар омада хона. Бародар Муҳаммад савол навистаги, ассалому алейкум, се савол дорам. Якум савол, мошин бе обклейка Яндекс мешавад? Дуюм савол, ранги мошин бояд фақат сафед бошад? Ва сеюм савол, лада универсал кати мешавад коркунӣ ё не? Анаки якум савол, мошин бе обклейка, вай фарқ надорад, шумо таксиен, грузовоен, Яндекс доставкау, курьеру дигар. Оклейка и не имеет значения. То есть не имеет значение мақсад, но не обязательно. Шумо метавонед ки наклейка кунед, метавонед ки накунед. Наклейка ганда роли калона бозӣ мекунад. Дар ҳолате ки документотон хуб боша, лучше обклейка карда кор бурем, чунки дар ин ҳолат шумо заказ бисёртар мегирен ва приоритети калон дорен. Агар документотон безе боша, лучше бе оклейка гарден ки мамлисо бисёр ғам метиҳанд. Ва дуюм савол, ранги мошин бояд фақат сафед бошад? Агар дар такси обязательно ё сафед ё зарда, дига цвет намешава. Ана дар мисол вай номшия грузовою Яндекс, мисол доставкау дигар фарқ надорад, мошин ту сурхай, сафедай, сиёҳай, главни мошин бошад мешавад. Ва сеюм савол, лада универсал кати мешавад коркунӣ ё не? Ира бародаро шумо ай парк ва ай Яндекс туғрӣ мекунед. Рости гап, ман дар ин савол ҷавоб гуфта наметавонам. Не мешавад коркунӣ, то есть дар тарифи экспресс доставка ва дар тарифи грузовой медроя ё не, ман ҳеҷ гуфта наметавонам. Абдуллозода АМ
саволи бародар. Салом алейкум браҷон, масъалаи праваи русии автошколаи номери 1 ҳолиам ҳастай? Оидиам рӯзои наздик сёмка мекунем. Бародаро чӣ хеле ки дидесем, ман пеш видео ба забони русӣ мекардам ва ҳозир ба забони русӣ то есть ба забони тоҷикӣ кардистам. Камтар хумагун кардам. Иншолло ки дар оянда мешава. Як ҳафтада ҳаракат карда 2 видео пешкаш шумо мегардонам. Агар ки 100 худо нишонат яд аввал охир Аллоҳ таоло мисол ягон душворӣ ягон қиндиам шава ҳаракат карда як видео хатиаби пешкаш шумо мегардонам. Мада ба забони тоҷикӣ хеле осонтару хубтар мешад да бу. Саволи дигар бародармон Муслим. Салом алейкум. Барои ин кор дар омадан стаж шофёрӣ дар кор брат? Аллоҳ нигоҳбонот бошад. Не бародаро. Ва алейкум салом бародар Муслим. Дар тарифи доставка фақат як чиз дар кор права. Хай бо регистрация боша беҳтарин. Регистрация дар кор. Регистрация права. Права не имеет значения, стаж не имеет значения. Мисол фарқ надорад. Я рӯз стаж дорӣ ё 10 рӯз стаж дорӣ ё ки 1 сол. Хай ки я рӯз прямо проблема мумкин так намедонам. Я мо думош тугре. То есть не обязательно 3 сол стаж боша ранги Яндекс такси. Саволи дигар Амин Раджабов. инсони беҳтарин ҳамиқа корот хела ёрдамай барои мардуми тоҷик. Чем дворникӣ, чем садовникӣ беҳтарин соза. Зато худат да худат хазяйни. Ҳазор раҳмат бародармон Амин. Ҳо хела хуб байн аст назар ба дворникиву дигар ида Яндекс мисол таксиву доставка. На самом деле худат да хазяин мешаю, не ки восе равно бо клиентат камтар вай мекуна. Қосим Назаров. Акаҷон Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Мо ҳам дар ғарибӣ азоб кашидастем. Ягон ҷои кор надорем. Агар аз дастат биёям, моро ҳам ҳамин корда як дастгирӣ кун. Илтимос акаҷон хоҳиш мекунам. Бародарҷон Қосимҷон Назаров. Иншоалло аввалу охир Аллоҳ таоло конечно ва чӣ гуфтанем? Ҳар яктаи мисол шумода мақсад конечно ма физически зурм намераса. Хутон беҳтарин медонем. Мо барои ҳамин хулосае да омадагем видео карда пешкаш шумо гардондем. Моли ай пеш видео хуб бешанд. Мисол ҳозир мо дар Ларго сёмка кардем, пага дар Яндекс такси, пагаи дига дар магазин кор мекунем, пагаи дига дар шаурма, мисол як рӯзи дига дар ҳар як сфераи кории ки ҳастай, мо дар ваё сёмка карда пешкаши шумо мегардонем. Не хел ман наметонам физически возможность ман намеша ҳар яктай мисол ман метонам ҳозир именно ам бародар ка связ бром мисол кор пор ягонҷо биёвем туғри кунем, лекин хеле хоҳишманду бародаро бисёранд. Аз барои Аллоҳ мара дуруст буфаҳмин. Барои ҳамин ман ҳамин ният кати ҳозир вай кардастам ки мисол видео кунаму ба воситаи видео чанд қай метавонам шуморо дастгирӣ кунам. Ман умедворам ман надеюс гуфти урусо ки мара дуруст мефаҳмед. Анака дига саволда мерем. Бахтиёр Маҳмадиев. Салом алейкум бародар. Мошинои Ларгус арендаш чанд пулай? Ай киҷо аренда гирифтан мумкин? Арендаи Ларгус ай солаш вай мекуна ай 1300 боло сар мешад. Мисол 1400, 1500, 1600. Ин Ларгуси ки ман ай мекардам 1600 аренда буд, чунки мошин 2021 пробег 40-50 ҳазор даже нестай. Мисол мошинои наван ай ҳамин сабаб арендашон камтар қиматанд. Мошиное ки 2018, 2019, 2017 ва ё 1500, 1400 ам хеле меран, бо мумкин як хелошон якта выходной дорам. Ай ман выходной надошт. Ва ай ки ҷо аренда гирифтан мумкин, конечно бародаро якум очад ба через шиносотон меброен дим парко, мисол паркои тоҷикову дигар ва варианти дигар и авитову дигаро ҳаракат кунем ки дар оҷам шумо мисол дар дасти мошеннико назанед, чунки фанду фиреб хела бисёранд. Ва самое главное яктай дига шумо агар ки мисол дар берун бисёр гарден, ҳамин дар ки ҷое ки Лада Ларгус диден дар берун изо накашен. Узбекай, тоҷикай ё қирғизай пеш рафта пирсен, ҳамо мумкин шумо да совет бития парки хичона. Инам як варианти беҳтаринай. Агар шумо да боша ягон татон да аренда, ина дар комментария нависен, хоҳишмандо иҷа хела зиёдан. Саволи дигар Алиҷони Ғариб. Салом бародарҷон, 100 000 раҳмат. Бо раҳмат ба ҳамин видеои кадагид ки мара бедор кардӣ. Яъне ман як ҳафташид бекор будам, чӣ кор кардан ман намедонистам. Ман да Питер дитам мошин дорам, план дорам, просто тупои боре шиштам. Алиҷон бародар, анака чӣ бигӯм, хеле бародаромон хела зиёданд, возможности зиёд доранд, лекин камтар инакда мешава ки сарфаҳми ҳамин корора намераванд. Барои ҳамин бо гуфта мемонам, бародаро кадомед мошини майда дорӣ, дар дигар ҷорам кор кунед, шумо метавонед ягон вақти бекоритонда то абета бироен 2-3 ҳазор кор кунед дар тарифи доставка, экспресс доставка, яъне ина бародар ба забони худаш навист, мисол вай кадеста дар панои Аллоҳ бошӣ бародарҷон Алиҷон, Аллоҳ ба касбу корат баракат диҳад. Мо мерем далши. Саид савол нависта. Салом алейкум. 8000 тоза бе проценти Яндексу таксопарк монд.
ҳо бародар, амун рӯз ман видеое ки карда будам 8000 тоза ва яъне 12000 ман қариб кор карда будам. Чиз комиссия Яндексу комиссияи парк синима чид 8000 мада монд. 1500 бигем ма 1600 дар аренда додум. Где-то 1000 рубл ба бензина рафт, 400 рубл бигем ма абед кардам. 5000 тоза мондам рӯз. Аҳлиддин Абдуҷобир: салом бародар Абдуғаффор, бо РВП Владимирский област мешавад дар Москва Яндекс доставка кор кунӣ? Ду савол. Ларгус кадом сол бошад мешавад дар Яндекс доставка? Ака якм савол оиди документ бародаро, вай не имеет значения, бо мегум документот ки ҷоай, главное регистрация дошта боши, тозатар боша, хубтар ай. Да мақсад шуморо добавить мекунам. Документ не имеет значения. Права Тоҷикия, паспорт Тоҷикия, Русия да доставка фарқш нест. Метонен. Ва дуюм савол оиди соли мошин. Рости гап ман инҷа камтар мумкин ки ошибка кунам, барои ҳамин малучи намегум. Ман фикр мекунам ки любой солша добавить мекунам. Хай ман 2010-15 боло боша добавить мекунам. Дар инҷам агар шумо ҷавобша бидонед дар комментария нависен, хеле хуб мешавад. Файзиддин Қувватов, як саволи дигар. Салом бародар, ягон кори осон бошаду пули нағз кор карда шавад? Мадам бигем бародаро, ман брам кор кунам. Ки бародарҷон Файзиддин Қувватов навистай, манам ҳам хеле кор гуфтистам. Ягон кори осон бошаду пули нағз кор карда шавад. Бародаро, ман чӣ хел фикр мекунам, да мисол кори осон, ҳама кор осон ай. Бовар кунед, ай ҳама кори қиин и хурдан ай. Ами момам ҳамин хел мегуфт, да иҷа камакак сухани вай мера, ами нона мегази хӯйда мешини, кори қиин нанами ай. Дигар кор ҳамаш осон ай бародаро. Мақсад иҷа хел рол бозӣ мекунам. Ина ман кор мекунам такси, доставка ва мисол ман 4-5 сол шуда ин соҳаям. Ман ами корро дӯст медорам. Ман ами урусӣ бигирем, удоволствие мегирам. То есть ман мошина кардана дӯст медорам, дар назарам наметова. Ҳастай бародарое ки кор мекунанд, бад мебинанд ами корро. Сумам кор кардам, мегӯянд ман монда шидам, 4 соат мегарданд, медаванд, мераванд хона. Иҷа бояд ҳар як корда мо вай кунем. Дӯст дорем ами корро. Вақте ки мо кормона дӯст медорем, мақсад нағз мебинем, мо монда шиданмона намебинем. Мисол як хел одамо ҳастанд кор меран ягон ҷо, як хелаш як соат пас нигоҳ мекунанд, соат чанд шид, ман хона барам, як хелаш вообще даже низаметна рӯзи кориш мегзарад, чунки бародарои хуб кати кор мекунанд, мисол ҷои корш, коллективу дигар. Аки ман намегум ки кори стройка осон ай. Не бародаро, аки ҷамарам дуруст бифаҳмед, рӯз даро да комментария да вай накунед. Ман основно як хел корро гуфтестам. Аи бародарҷон да ман ответ ами хел мегум ки ман да навистагӣ мисол саром бародар, ягон кори осон бошаду пули нағз кор карда шавад. Иҷа худат завис мекунад. Кори ки худат дӯст медорӣ, тада чӣ маъқул ай? Бизнес маъқул ай, та бира бизнес ки бародар. Мошина кунӣ маъқул ай, та бира яқиби ҳамеша. Не хел невозможно ай, наметонам, и гап дуруғ ай. Ман мисол меорам, вақте ки любой кора, вай мисол такси ай, вай ягон бизнес ай, вай ягон движение ай, мисол чизе набошад, шумо вақте ки мегӯед наметонам, невозможно мегӯед, дар ин ҳолат мақсад мозги шумо отключаться мешава, уже компютер шумо автоматически мегӯяд, значит и барои ман намешава, невозможно, ман дар ҳаётам кора карда наметонам. Лекин вақте ки шумо савол метин хитонда, чӣ хел ман ин кора карда метонам, кадом роҳ катӣ, дар ин ҳолат компютер яъне мозги шумо дар поиск мерава, дар поиск яъне дар кофтукоби ответи ҳами ки кадом вай кати раҳ кати ман ҳами корра биёвуму соҳиби ҳами кор шавам, соҳиби ҳами бизнес шавам, иҷа уже мозги шумо мишления шумо отключаться намешава. Барои ҳамин беҳтарин мешава ки даже савола хитонда дуруст битем. Бародар Файзиддин, коре ки тида маъқул ай, аяқиби ҳамун кор шад. Тамом, мисол охранники дар кор ай. Ман мисол овардистам бародаро. Ман намегум охранники зур ай ёки мисол, ёки бизнес маъқул ай, ягон ҳамун чиза биқаб аяқибаш бира, просто мобайн да яде бор гуфти урусо препятствие мебирояд, пастиву баландӣ. Дар ин пастиву баландӣ бояд шумо отказ накунед, натарсен, далше бирен бародаро. Ман якамтар завадӣ шидам, бахшиш бародаро. Беҳтарин савола додаги Алло нигоҳбонот. Так, дуюм савол, Дарвеш як бародар навистай. Салом брат, любой мошинка ти меша доставка кор карда? Ин саволам хела бисёр омад. Оиди Яндекс доставка? Бале, любой мошинка ти шумо метавонед Яндекс доставка коред. Фарқ нест, Некси дори, Опел дори, дигар роз ман бегӯ шумо даже механден. Ман тарифи бизнеса кор мекардам, бисёрётон медонед, дар касе инстаграми мара дора. BMW пятёрка кати мегаштам. Ман дар ҳамон доставка мекардам, я ду сайт клиентои постоянни буд, суми нормали медод, 3-4 медод, я адреси сиёси. Мисол ина где-то Королёв то Одинцово ра 3000, 2000, 4000 медод, BMW кати мебурдам, фарқш нест. Ҳам BMW кати тариф бизнес то Одинцово омада 3000 меша Яндекс худаш.
ман коробкара мебарам 3000 уна шава барам мақсад комиссия наистай бо тим боли ки пула тоза мегирам BMW 5 литр мехурд дизел фарқ надорад шумо кадом мошин катин Яндекс не имеет значения кадом мошин дар доставка кор мекунед бо агар грузовой боша Largus боша и грузовой медруя бародар Жан-Клод Ван Дам короче савол навис агар салом алейкум бародар мошинаи худут боша белитсензия кор карда меша дар Яндекс солош навам боша мешава фақат мумкинаи Москва Московская область дуртар именно дар Москва мисол гирду мукадда и хеле чиз невозможное мумкин ҳастай бародарое ки по левому направому мисол подключат мекунанд но все же вақте ки мекапантона проблема меша мисоли оддӣ живой пример мерседеси мара бурдан маҳкам кардан лицензия надошт ай вокзал я духтара гирифтам бурдан маҳкам кардан суд кардану дигар шид барои ҳамин эҳтиёт кунед фарқ надорад солаш навай канай бояд лицензия дошта боша мумкин дар питеру дигар шаҳрҳо боша оли иншоалло ба чизворам меоем Озод Эргашев инай бародар дуруст навист и хеле комментариям бисёр шуда буд савол ҷавоб ба ҳама комментария шумо бародар братан дина рӯзоя бин капеяйку дар амун рӯзе ки ман сёмка карда будам 8000 нишон додагим аҳамияти дигар рӯзо ма 2000-3000 задагим сабаб дар чия бародаро ман ҳамун рӯз толка Яндекс кор кардам заказои клиентои хума нагирифтам заказои профиру заказои индрайвер нагирифтам ай ҳамин сабаб ман ҳамун рӯз 8000 кор кардам ман намегум ки шумо да конкретна шумо бироен 8000 кор мекунед ман шумо да примерша нишон додам чунки мисол ман бо тариф намекунам илтимос такаббурӣ нест мисол ма бо камтар фаҳмоишум хубай мисол ман медонам кадом адрес бирам кадом заказа отменит кунам инам мисол постепенно шумо да меоя аз барои аллоҳ мара дуруст бифаҳмед мисол шумо мебироем мумкин якум рӯз шумо натонед дуюм рӯз натонед ина як бародар мошина гирифт биромад якум рӯз 3000 кор кард обши аки беғарзай комиссия Яндекс дуюм рӯз 5-6 кор кард ҳамин хе меравам мисол бародаро барои ҳамин о рӯзе ки ман мисол дигар рӯзое ки 2000 нишон додаги буд вай рӯзо да бародаро ман клиентои хидмат доштам вай рӯзо да ман дигар сайтҳоам заказ мегирифтам вақте ки шумо кор биромаден я тоқа Яндекс кати кор накунед ай чанд источник заказ гирен профиру индрайвер уруситона хуб кунен клиентотон мешава дар ин ҳолат мисол ҳама чиз дар ин ҳолат ай шумо зависит мекунад беҳтарин мешава ки ҳамида шумо ҳамин хелатнаситсия кунед бисёри бародаро нависта будан оиди ҳами инаи бародарам навист дигар рӯзот копейкайку ҳо бародаро дигар рӯзом копейк буд чунки ман ай дигар ҷоам заказ мегирифтам вақте ай дигар ҷо заказ гирифтам ман да Яндекс заказ наметиҳад то есть ман Яндекс мебурам так что оли иншоалло ман нашуд иам сеюм видеои мо мешамо як видео кардем дар бораи грузовой дуюм видео ина саволу ҷавоб шид ва сеюм видео ҳатман нашуд чанд заказ ай ки ҷо гирифтанша ман видео мекунам саволи дигар номи бародар Гуногун ТВ салом алейкум сози хуби акай Абдуғаффор ака шумо метавонед як бародара кор дар гиринша ва ёд диҳен не бародарҷон аз барои алло мара дуруст бифаҳмед чӣ хеле ки ман ози дар пеш як видео дадам як савол да ман ҷавоб додам дар ҳамин ҷамъа ман хел мегум ман метавонам ози бикунам ҳамин кора лекин хоҳишмандо хеле зиёд мешаванд бародаро бароям беҳтарин мешавад ки мисол ман видео кунам вақт ҷудо кунам видео кунам ба ин видео бисёриҳо фаҳманд хеле хуб мешавад инам видео оддӣ карда максимально чӣ хел тонистестам фаҳмондестам ай ҳамин чиз агар ки як хело нафаҳманд ман уже ҷои вайаш нестай барои ҳамин аз барои алло мара дуруст бифаҳмед ман наметавонам ози ягон каса отдельно бигирам ҳар як шахсията ҷои кор бараму иҷа бараму ҷа бифаҳмам ман мисол зиндагӣ дорум манам кору бори худам дорум вақт дорум марам аренда мегирам пули аренда метам ва манам ранги шумо сумкоркунӣ омадагим ма бародаро оз тамошо мекунем бисёриҳо фикр мекунанд ки блогерҳо миллионерам блогерҳо суми калон доранд алҳамдулилло якум бод шуда ҳама чизе ки мо дар миёя ризқу рӯзӣ и ай ҷониби аллоҳ таоло ва дуюм мо кор мекунем меҳнат кати яке мо конкурс намекунем мисол мо ставкаву дигар кору реклама намекунем инам ягон кас реклама бигар рекламашон мекунем камтар зиндагимона пеш мебарем ва дигарша морам ранги шумо кор мекунем пули аренда метиҳем хона равон мекунем зиндагимона пеш мебарем барои ҳамин мара дуруст бифаҳмед бародарҷон Гуногун ТВ ман вай карда наметавонам ман видео мекунам бо иншоалло гуфтестам ку ман дигар рӯзо да худо хоҳад видео мекунам чихел шаурма да кор бидроем шаурмиз кор кунем чихел кассир бидроему магазину шарт нестае мо дворнику грузчик кунем ва шарт нестае мо рӯзи дароз бахшиш да ма камтар хел кунам хеместам бачаҳо баъд кофта мешинанд эй ҷои кор нестае бародар вақте ки шумо хо мерен бародаро то есть да бахшиш вақте ки шумо хона да хо мерен бародаримо нағз мебинанд меишинен кор шуморо намекова шумо бояд корра биковен мо нам хелира нағз мебинем мо мешинем кор нестай
кор ҳастай, просто шумо намекунед, желания надорен яхелтон, медонам хай яхело документ надорен, метарсед забони русӣ, охай бихе бародар, бихе як номуста бардор забони русиро ёд бигир, бихе берун бро магазино бра, уҷа бра корпус, 10 ҷо рафти корпуси дид ҷавобот надодан, уже дилет мемона мере, мегӯе кор нест. Бра 11 ҷо, бра 13 ҷо, бра 20 ҷо, бра 50 100 ҷо бра, неки кора биё, чунки коркунӣ омадаги бародар. Ози мешинем мо рӯзи дароз телефон кати нами онай аму инстаграм аву бара ёки тикток 5 минут меге медроем 1 соат 2 соат вақт мо мерава. Агар 1 соат 2 соат шумо ави туда бишинен, 1 соат 2 соат берим броен, нам тоҷика диди, бара бипарс бугӯ ака ҷои кор намедонӣ. Бихезем бикувен охи бародаро. Ма ака и бародара ман чиз накадестам, мисол ҷанг накадестаму саволоям хеле бисёр омадаги. Дуруст фаҳм. Мо сар мугзарондем ами корора. беҳтарин меша, лекин ҳатман иншоалло чӣ хел кор ёбему дигару дигар обязательно отдельно видео мекунем. Видео тиҷики як саволи дига омадаги. Салом созӣ. Ака як чира пурсам, ма паспорти российский дорам, неки правам тоҷикие. Стаж ясолае. Ма чӣ кор кардан метавонам? Ягон мошина кардан метавонам ё такси ё доставка? Вообще чӣ кор кардан метавонам? Илтимос ответате жда дорам. Сразу мегӯям ту ҳаққи ҳуқуқи мошинайкунӣ надорӣ дар Москва. Ба қапан штрафат мекунанд. Вақте ки шумо шаҳрванди Россияен, ина ман мисол паспорти российский дорам, праваи тоҷикӣ кати мошинае кардан наметавонам, мумкин нест. Ман аввал фикр мекардам мумкин аст, лекин убедиться шидам, чанд боро чанд бародароро қапидам, чанд гайёро ман пурсидам, вақте ки шумо шаҳрванди Россияен, паспорти российский дорем, праватон тоҷикие, шумо мошинае кардан наметавонед. метавонен иногда сум битен гаида овисуса, лекин по закону мумкин нест. Беҳтарин мешавад ки праватонро алиш кунед. Лекин дар ҳолате ки ёзи гуфтест метавонам такси ё доставка кор кунам, шумо метавонед пакашто доставка кор кунед, лекин эҳтиёт карда бигардем бародар. Бародари видео тиҷикӣ навистагӣ барои худат да бародар мақсад эҳтиёт карда бигард. Доставка метавонӣ, такси наметавонӣ, бестаж праваи тоҷикӣ доставка мешавад, лекин правата алиш кунед. Қобилҷон Давлатов як саволи дига омада. Салом ака, ай куҷо шуморо биёвем? Номеро табдед дар бораи ҳамин доставка гап занем. Бародарҷон, ҳама да дахл дора, мара дуруст фаҳмем боя бурдигем. Ман дар ки ҷое як бародар, ман бисёр аввал мемондум номер. Як комментария дар номер ман мондум. Наёмада боша як 70-80 сообщение омад. Хутон представед ки 70-80 савол дум ба дум мардум нависесиям. WhatsApp-да ҳамун комментария аҷиша ёфтум, номеро удалит кардам, дига натонистам. Аз барои алло мара дуруст бифаҳмед, ман номер дода наметавонам бародаро. Нависен комментариҳо да ҳаракат мекунам, да видео, да комментариҳо ҷавоб бигӯм. Чунки шумо як танестен бо мегӯм, уже алҳамдулилло хела зиёд шидаген. Ман худам туқа физически успед намекунам. Дар бораи доставка ина беҳтарин мешид ҳамин бародар агар комментария да менависа боша, ма ҷавоб мегуфтам, лекин бо мумкин чизе ки ҳамин бародари Қобилҷон да интересе, мумкин мо уже отвеча дар имрӯза видео мегем ё ки уже гуфтем. Азиз Азизов, Аллоҳ дар паноҳш нигаҳ дорад додарҷон, ки ҳамавақт бо хандаву табассум видео куниву дасти ёрӣ бародарота бигириву аз таҷрибаи худ нақл кунӣ. Иншоалло бародар, ҳазор раҳмат, мо ҳамин ниятода ҳастем. Так, додар як мефаҳмондӣ ё ки видео мекардӣ дар бораи он ки ай чӣ сар кардан дар кор ҳамин корро, аз куҷо мошинро мегирӣ ва чӣ хел мегирӣ, бо чӣ хел договор мекунӣ, бо чӣ хел права ҳай кардан мешава, ёро ман уже саволо да ҷавоб додам. Чӣ хели условие доранд у мошиное ки ту аренда мегирӣ, чӣ хел ҳуҷҷатҳо дошта бошад дар мошин. Иёшам бародаро любой таш мефаҳмонад, СТС-ка ва страховка без ограничения шумо ҳай мекунед. Агар ай шахсияти бегона бигирен, уже договор, мисол договор аренда мешава. Так, чӣ хел ҳуҷҷати ронандагӣ дошта бошию? Ба фикрам ки чапаву роста навиштам, маро фаҳмидӣ. Ман уже хонда баробар уже фаҳмидам, ҷавобша гуфтам бародаро, бо мегӯм нашуд ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ама ҷавобша додам. Любой намуд ҳуҷҷатҳои ронандагӣ мешавад барои доставкао ва як чи добавид мекунам коротка бародарҷоно. Иншоаллоҳ аввал охир сабр. Аллоҳ таоло дӯст медорад бандаҳоеро ки сабр мекунанд. Сабр кунед, иншоаллоҳ дар рӯзҳои оянда. Ма гуфтестам мо ози доставкаро як тарафа мекунем, ина чӣ хел ки дидестен шумо мо уже мошин гирифтам аренда да 1700 рубл, такси Kia Rio X-Line. Иншоаллоҳ ки рӯзи мумкин уже душанбе ё сешанбе ма видео чӣ кунам, сёмка кунам дар такси. Бо видеорам пешкаш шумо мегардонам. Баъд уже бо такси ки тамом шид, дига корода мегзарем. Барои ҳамин камтар сабр кунед. Як тоқа доставка ва як тоқа такси нестай. Шарт нест ҳамаи мо бичаспем доставка да о доставка зур буда гуфта. Бо дига коро аст. Иншоаллоҳ ва ёрам сёмка карда пешкаш шумо мегардонем. Шӯҳрат Раҳмонов, мошини шахсӣ кати мешава кор карда? Мешава бародар, бо беҳтарин ай ки мошина дар аренда нестай. Конечно мешава.
валиҷон ларгус грузавой яке закази калон боша мешавад отменит карда заказ биёя мисол мебиниш чи заказа конечно мебини ҳар як заказе ки шумо да меоя шумо вақте ки регистратсия мекунем парк шуморо полностью уже даниёи мошинтон указат мекунад ки закази калон шумо да намеоя бародаро ва вақте ки заказ меояд шумо да маъқул неста шумо метавонед заказа отменит кунед лекин хубш отменит накунед чунки рейтингтон меғалта дазай я бародар навистай салом алейкум бародар толка грузовой тариф чанд сум мешавад як рӯза просто ман яндекс таксида ҳамин хел экспресс тариф ва дорам лекин ман ба маъқул нест экспресс аз ҳисоби ки адвири дадвири да худ адвири дадвири дорад кайҳо фикр мекардам ларгус гирям грузовой кор кунам ҳамин такси кати одамо монда мешам ҳо бародар мефаҳмам ма иҷа мисол бояд нерви хела бақувват дошта бошӣ дар иолат мисол пассажиро кати ҳар рӯз ҷанг ҳар рӯз разбору мисол имина дар тарифи эконом комфорту дигарош бародар оли хубанд оли ман сёмка мекунам и бародар гуфтагие ки толка грузовой чанд сум мешавад толка грузовой кор накардам ба фикри ман камтар мешавад заказ все равно тарифи экспресс доставка ман намедонам ай кадом сабаб шумо да маъқул нашида груза тарифи доставка адвири дадвири лично ма да болои ҳамин чиз медонистагим тарифи доставка экспресс адвири дадвири ма да маъқулай о дар центр проблемаи парковкаву штрафу дигару дигар лекин в основном и заказ 150 рубл бо қиматтар мешавад қариб ки комиссия чизе даму мешава беҳтарин медави меброи мети мефурӯи ҳеҷ гап надора бародаро иҷам бояд мо камтар нохушиву мисол гуфти рӯсо ленивӣ набошем да бояд бидавем бикунем хумон ҳамид по жизни сағрои меҳнатием мо хай мумкин бародар ягон монда шидаги бошад хел навистаем ма умедворам саволу дар ҷавоб додам бародар фарик савол бародар бо мошини спринтер ё газел фургон рафти кор ва даромад дар як рӯз навор бикун муҳтарам убинатчиҳо агар шумо дархости ман розӣ бошед ба комментария лайк гузоред кадом бародаре боша хела комментатора и комментари чӣ хел мегӯянд як чиз беҳтарин аистай ам комментариашам лайк гирифта бадика ана мешавад любой мошин кати кор кардан мешавад дар яндекс дар ин ҷамъ бародаро парк да обращаться мекунен размери мошина указат мекунен мумкин ки шумо уже ду-се баробар зиёд тарифтон шава средний кузов бидуроя шумо да газел фургон бо заказотон шумо дар як рӯз 12-13 ҳазор кор мекунед тоза ман кор кардагим акаҷон да ҳаёт мужик будай алло ҳидоят куна ҳазор раҳмат бародар борз я бародар наистай фақат як савол чӣ хел кунем дар такси бизнес класс мерседес с класс да кор кунем гражданин рф права российский бизнес класси бародар тарифи е класс мошин медроя е 200 ай 2018 2019 боло с класс и тарифи премиум медроя ва тарифи ултима майбах ана ма кор кардам дар мерседесам дар бмвшам дигаршам иншалло ки бо мегум сабр худо хоҳад рӯзои наздик бо дао тарифҳоам кор карда пешкаш мо мегардонем ҳама саволода дар уҷам ҷавоб мегум отдельно видео мешавад ахмед маҳмадаминов брат ҳамин тарифи грузовой кати экспресс чӣ хел подключат кунем аллоҳ ай ту розӣ боша бародарам и охирон саволай ма дар инҷа бо добавид мекунам даи бародар чӣ хел подключат кунем ма тариф то есть тарзи подключатканиро дар вай видео фаҳмондам таксопарк ватан пешкаши шумо гардондум тавсия додуму дигару дигар бародаро ва комментариҳо шидан рости гап ма вайра пеш хонда будам ва ози наёфтам ҳамун комментария бародаро навистагиянд оиди подключени таксопарк ватан ма гуфтум акай далерам гуфт дар видео мо пурратар фаҳмондагем бо ҳами чизи мардуми мо ҳамиада мақсад гӯш накардаву бо комментария мекунанд момент инҷаи хел шидагия бародаро мо гуфтем касеро ки ҳамин бародар далер ҳамин таксопарк ватан намешноса ягон шиносотон дар таксопарк кор намекунад подключат кардан залокати подключат мекунанд 5000 ай мози як минут ба шумо дам мефаҳмонам бародаро меген чӣ хел 5000 мо тоҷиким хай дидесен тоҷикомон чӣ ко кардесиян и 5000 шумо ёда наметем 5000 тон залога ки пага шумо я штраф кардан нагрезин о мошини хитон аё лекин дар заказам штраф меоя ай таксопарк снимат мекунанд ман намегум гарена зури бачдагай ватан дастаточно алҳамдулилло хела шумораи мошинашон зиёданд ози бугум мумкин як хелат мисол шок да ғалтиҳо зиёданд ҳамин сабаб бародаро ин намеша бо бисёрашон авистагия ки 3% қиматай бисёрай уна бародаро 1.5% мекунанд бародаро бепул подключат мекунанд бародарҷоно ман фақат хирсанд ман шод мешавам шумо ягон ҷода бирен бисмиллоҳи раҳмонир раҳим подключат кунед дар любой ҷое ки метавонед подключат кунед ма
правилаи и парка шумо да фаҳмондам. Барои ҳамин агар интерес не боша, номерои подключениям дар комментария ман мемонам. Оиди подключения обращаться к ним охириш 11 номер фақат WhatsApp бо мегум подключения 5000 залог катия. Агар ягон шиностон боша дар ҳамин таксопарк ба совети вай мисол шуморо метавона бепул подключат кунад бо мегум ки 5000 шумо и залогай. То есть мисол шумо пагая заказа мегирӣ ай киҷо медонам, ман мисол овардистам. Пага заказор теп бисёр отменит кини штраф мекунанд. Вақте ки шумо уже кор намекунед дига у суми шуморо ай таксопарк ватан снимат мекунад, яндекс сайта снимат намекунад, ай шоти и бародар мегира. Барои ҳамин аз барои Аллоҳ мо бояд ҳамавақт ҳаракат кунем, якдигарро дуруст бифаҳмем бародаро. ба ҳамин мо ба анҷом мерасонем бародаро. Видео саволу ҷавоба ва ҳаракат мекунем. Мумкин ки баъдаи видеои такси отдельно видео мекунем чӣ хел кадом сайтҳо кати мешавад бо заказ гирифта дар тарифи доставка. нависен комментария да ягон камбудӣ боша бародаро, ягон чи дабавид кардан боша дабавид мекунем, ягон чи убрат кардан дар кор боша убрат мекунем ва ягон чиро ислоҳ кардан дар кор боша ислоҳ мекунем. Ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo чӣ хеле метавонед шиносотон дар равон кунену ина инстаграммон бародаро, телеграммон дар омада подписатсия кунену ай ҳама чизо бохабар бошен. Иншоалло рӯзои наздик видеои такси мешава. Ман бояд имрӯз сёмка мекардам. Гуфти ҳамун рӯзҳо ки по уважительным причинам як-ду сабабе ки мисол дастойни сабабҳо буд мо сёмка накардем. Имрӯз рӯзи душанбе ё сешанбе сёмка мекунам, чунки пага ҷумъае ман метавонам пага ҷумъа сёмка кунам, лекин ҷумъа худаш в основном рӯзи зурае, кор зур мешава. Барои ҳамин сёмка кардани ман бесмислен. Як гуфти рӯзи сешанбе душанбе сёмка кунам беҳтарин мешавад. Тарифи такси эконом пешкаши шумо мегардонем правилош кати. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.